барои чӣ ралли консерт нарафт ко Lil West пешакӣ гуфт ки барои гапҳои шахешда ман айхезе набромадам. дар кадом репер бахилӣ дорӣ? Неки рост шабу? Да барон. Ки шояд рост боша ки баъди қадар сол насиба дар консертшон МС иштирок кардестай. Номаълум ба кадом сабабҳо нави ки МС боз ҳам хел гум шуд ва шояд ки треки Carleon Rider سفرم رفیقم زی بود و سیلو میخوام قطید به دوش عمر پگو مستم هر تو با عشق دل نبستم доруҳои алҳадая ба намуди капсула ва равған ки ҳатто Ҳабиб Нурмагомедов тавсия медиҳад ба шумо пешниҳод мекунем ки барои нест кардани кирм, баровардани ришу мӯи сар, зиёду кам кардани вазн, дарди меъдаю безурётӣ, доғҳои сафеди пӯст ва хубтар кардани биноӣ кӯмак мекунад. Дастафка ба ҳама шаҳрҳои Русия. Дар шаҳри Москва ва Санкт-Петербург офисҳои калони ин ширкат қарор доранд. Рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. салому алайкум тамошобинони канали Тоқи ТВ. Хуш омадем бародарон. Нафаро ки подписатсия кардаги нестен, подписатсия кунен, лайк кунен ва мо ҳаракат мекунем ки хабарҳои муҳиме ки дар гирд атрофи реп шудагия баъди шумо пешкаш кунем, хабарҳои кӯтоҳ карда. Сар мекунем ай Барон. Недавно Барон дар инстаграми худ бигем трейлер ё ин ки тизери клипи худша партофт ки бо ҳамроҳи Мубориз Усмонов сиёмка кардагиянд дар шаҳри Хуҷанд. Клип маълуме ки бениҳоят зур сиёмка шудагия. Дар клип Сулаймон Сафаров иштирок кардагия ва якчанд нафарое ки шинохтанд. Фикр мекунем яке аз клипҳои беҳтарин дар соли 2021 мешава. Интизор мешавем клипа ва ҳамун секунди каме ки Барон пешкаш кардагия баҳри шумо озмо мемонем. سفرم رفیقم زی بود و سیلو میخوام قطید به دوش عمر پگو مستم هر تو با عشق دل نبستم Сиёвуш яъне Сиван баъди якчанд муддате ки трекҳои хуб пешкаш карда ва просмотрҳои зур мегирифт, дар канали худ интервю кард ки дар интервюш дар саволе ки дар кадом репер бахилӣ дорӣ чунин ҷавоб дод. Любой инсон бигем дорам хали качествои бахилӣ. Любой одам дора дар кадом репер бахилӣ дорӣ? Неки рост шабу? Да барон. Гап оиди Сиван рафт ва мо натонистем ки савола дар Сиёвуш натем. Яъне дар видеое ки дар канали Play Media шуда буд, Сиван ва Шам яъне Мистер Хей нисбати якдигар суханои қабеҳ гап задан ва фикр кардем ки отношенияшон на он қадар хуб аст. Лек чӣ хеле ки Сиван худаш гуфт, айни ҳол отношенияи Сиёвуш ва Шам хубай, байни ва ё ягон гап нестай. Бо манам қати Шам гап задам, мегум ку бахшиш пурсидем якдигармон. Мистер Хей Шам, оз Мистер Хей кадагияни киша. Вай таланти зурай, просто травитиш мекунан кам-кам. Медонан ки братишкай против макан истифодаш мебаран. Ҳеҷ гап нестай. Боз яке аз хабарҳои муҳим, Lil West Айхезе авлод недавно видео кард ки Айхезе авлод буромад. И кора ландмастер карда буд ва баъдан Lil West. Баъди Айхезе буромадани Lil West чӣ хеле ки худи Lil West мега гапҳои Шахер дар ӯ таъсир кардаги нест, барои ки пешаки Шахер видео кардаги буд ки хезе 20 дақиқа шуд ва ин хеле проблемаҳои байни бачаҳо. Lil West пешаки гуфт ки барои гапҳои Шахер шуда ман Айхезе набуромадам. Баъзе проблемаҳое ҳаста ки ӯро ман худ медонам ва ҳамин сабаб мехоҳам ки Айхезе буром ва пешравии хидмат танҳо давом диҳам. Лек мутаассифона Lonely Айхезе авлод дар инстаграми худ ҳангоми саволҷавоб чунин гуфт: нафарои ки Айхезе буромаданен маро бигӯед, ман сиртон кунам ба тантана ва шумо метавонед ки хайп бишед, яъне ки просмотроту бихезад. Бо айпоинш нависонагӣ буд ки марда ки баъди Айхезе буромадан монетизатсияи каналта бикаш, яъне монетизатсияи видеота тоист бикаш. баъди видеои Lil West мо натонистем ки дар эълон дар интервю ҳамин савола тием оиди Lil West чӣ фикр дорӣ, барои чӣ Lil West ай клан буромад. Эълон дар ҷавоб гуфт ки ин кор аввал ай Барону Ландмастер сабаб шуд. Бачаҳои Хезе шояд диданд ки Барон ва Лен дар танҳоӣ тонистанд ки пешравӣ хубтар кунанд. Шояд ки ҳамин чиз сабаб шуд ки бачаҳо хостанд ки бачаҳо не Lil West хост ки дар тохагӣ пешравӣ кунанд. Шояд ки ҳамин сабаб бошад. Ба фикри ман чиста кори кардагии Лен ва аввалан кори кардагии Барон ва баъдан кори кардагии Лен, эффекте ки бехезе авлод гирифтан ҳамин нафаро, дигаро участникорам дидан ки бехезе авлод мақсад бидан тезтарай ва сольни проект созтарай. Фикри шахсии ман. Ландмастер боша баъди 3 моҳи хомӯшӣ, яъне баъди 3 моҳе ки дар реп умуман набуд, видео кард ва дар интервюш гуфт ки
аниқ видеое ки абишат карда буд ки барои Eminem трек мекуна ӯ чиз мешава ва ҳатман бо фит хати эълон меша бори дига чунки трек ӯ қадар удач нишидагӣ нест ва боз як хабари дига дод ки SOR хати фит мешава. Фикр мекунем якм треки барои Eminem мекуна чунки бениҳоят зиёд нафарҳо дар комментариҳо хоҳиш кардан ки трека пешкаш ки ва мо ҳамун трека пан кунем. баъдан ба Лен шӯхӣ карда гуфтем хай овайо ранг мегира яъне ранги нави KMC шидӣ барои чӣ гапа гуфтем. Нави KMC-рам абишат кардаги буд ки рӯзи 14 феврал клип пешниҳод мекунем барои мухлисои хидма, лек номаълум ба кадом сабабҳо нави KMC боз ҳам хел гум шуд ва рости гап акай Наврӯза то ҳол надидем. Як бор биромада будем қатиш барои сиёмкаи клип ва ҳам хел чота хомӯш шуд. Карлеон ва Райдер бо як треки девонаи дига пешниҳод кардан бо номи Ҷангандозо. Недавна Шахер видео карда буд, бисёртар гапош дар Карлеон дахл дошт ва Карлеон дар видео гуфтагӣ буд ки ту омадани Райдера намехости, яъне ба Хезе 2020 шомил шудани Райдера намехости ва ҳар хел суханҳо мегуфти айқафош имрӯз боша шумо як ҷояен. Шояд ки треки Карлеон Райдер ягон намёк дошта боша барои Шахера, барое ки номаш Ҷангандозо. Фикри мо типа байни мо ҷанг наандоз. Шумо чӣ фикр доред дар комментария нависен, агар ки мо хато карда бошем хатогии моро ислоҳ кунед. Мегзарем ба хабари дигар. Гар надори дили гурда на ҳисоб зарур хата то охира натони хурда тамоман нака маҷбур хата. Оиди Шахер гап задем. Боз як гапи Шахер дар ёд музад ки дар вақти суҳбат хати Lil West дар канали Lil West Шахер мега ки агар ки хоҳӣ Меҳроҷ биё ма да ту баъзе факти далелоро дар компютер дорам нишон метиҳам бубин ва ма ба наздикӣ бо ин чиза пешкаши тамошобино мекунам. Фикр мекунем Шахер боз ягон чизи дига дора ки ба қарибӣ видео кардани номаълум ҳозираш дар чӣ видео интизор мешавем. хабари дигари мо оиди Ралик ва Шон МС. Чӣ хеле ки ҳама медонанд Шон МС ва Ралик дар шаҳри Бохтар консерт доштанд ва бо сабабҳои номаълум Ралик консерт нарафт. Дар Инстаграм история кардагӣ буд ки ҷа чӣ план ништаги чизе маслиҳат шидаги ман намерам ва Шон МС дар тоқагӣ консерта гузарон. Чӣ хеле ки дар видеои баъзе каналҳо биромадагӣ маълум аст дар консерт насиба шидаги чиза ҳатто худи Шон МС таздиқ мекунад ки дар охири зал насиба шидаги кадра камакак мемонем тон бинен. номаълум ин шояд ки боз ягон хайп боша ки мардум дар интерес мебоша ки дар дини зал ҳама ақиб мегардан нигоҳ мекунад ё ки шояд рост боша ки баъди қадар сол насиба дар консерти Шон МС иштирок кардестай. сабаби консерт нарафтани Ралика мо рости гап то ҳол намедонем. Шумо чӣ фикр дорем барои чи Ралик консерт нарафт? Дар комментария фикротонро нависен ва чӣ хеле ки худи Шон МС мега ба наздикӣ план дора ки боз дар шаҳри Кулоб як консерт дига пешкаши мухлисош кунад. ё будан якчанд хабарҳои муҳиме ки мо баҳри шумо пешкаш кардем. Зиндаву саломат бошем бародаро. лайк подписатсияро фаромӯш накунед. То барномаи оянда.